Тинҷа? Дуконатро аз они худ кардам. Ҳозир чунон мезанам, ки тамоми умр намефаҳмӣ, ки куҷоят дард мекунад. Гӯшав. То худам ба ту нагӯям, аз даҳонат калимаи никоҳ набарояд, фаҳмо? Ишқ мутааллиқ ба ҷуфти ба ҳам ошиқ аст, аммо тӯй мутааллиқ ба ҳама амон аст. Ҳа, Эсин, хоҳиш дорам, моро аз ин маҳрум накун, а? Ака, каме дигар поёнтар. Ҳа, саратро поён кун. Сарамро поён кунам? Ана, сарамро поён кардам, ана. Агар ба ин ҷо як қадам монӣ, тамоми баданатро шугарӣ мекунам. Он тарафаш кори мурдашӯй. Гапи ҷумъаро гирифта, ба Картепа рафтем. Дар сину соли ҷавонӣ чулоқ шудам. Ин чӣ гап аст? Хай, тӯй кай? Тӯй пӯй нест, танҳо як никоҳ. Шавкат. Қисмати навбатиашро пагоҳ соати 20 дар Ютуб канали Нурангез Филм тариқи VPN тамошо кунед.